салом алейкум ҳамватанони азиз. номи ман Аюб. Мардуми ғариб, хабари нохуш. Имрӯз Верховный суд Российской Федерации, Генеральный прокурор Российской Федерации аз Государственной Думы Российской Федерации талаб карданд ки як закони пешниҳод карда шавад президенти Российской Федерации ки одамое ки аз Российской Федерации аз сини Европа зидди Российской Федерация ҳар гапи задесанд, ӯ шаҳрванде ки фарқи надорад аз кадом давлати бошад набошад, агар дар территорияи Российской Федерация дар шоти ӯ нигоҳдориё бигем хато намекунем, 200 то 500 сум агар роӣ кунанд, пожизненно депортация карда шавад. Аз 1500 боло пеш қонуни Российской Федерацияда ҷавобгар ҳастанд. Шумо медонед ки Муҳиддини Кабирӣ, Исло ТВ, группаи 24, Садои мардум ҳар минуту секунд против Российской Федерации ҳар хел гапҳо зедисанд. Барои ҳамо дӯсти азизи ман, фикри падару модари пиртакам, дӯсти ман, хуни ман, ҳамватани ман, илтимос хатогӣ накун. Дӯсти азиз, шумо медонед ки чӣ қадар Европа зидди Российской Федерация чӣ санксияҳои кардесай. ҳар рӯз Российской Федерация имрӯз ответ додесааст. дӯсти ман, сарта хам ки зиндагита пеш бар. саломат бошед ҳамватанони азиз, эҳтиёт бошед, фикри ватан такун, барое ки ватан ин модар аст, модар ватан аст. дӯсти азиз, дил ма ба падару модари пири шумо месӯзад ки имрӯз во як тифли навзод ҳастанд, во интизори шумо ҳастанд. дӯстони азизи ман, хатогӣ накунед.